Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ина бурӯи мо дигаришам омадаи Турция. То охири видеоро шуд тамошо кунед. Баъри шумо мо нишон медиҳем чӣ овардем бурӯи нав. Пештара чанд кас харидорӣ кардагӣ буданд аю фирмаи Zara. Гуфтанд ки либосое ки бесуратак боша ё ки размерҳои калон боша. Кара то размерҳои 6-соларо овардагӣ будем. Бисёриҳо ай 6сола болоро бо размер пурсиданд. Мо баҳри шумо ина размерҳои калон овардем. Рисункаҳошон камай нест, бисёришна надорад рисунка. Як 4-5 моделиш начосдорай бо. Баъди ҳамаша ман дар танаи бачаам пӯшондагиём. Дар тагошон размерҳошонро навистагиём, қадри нархҳошон. Вай размер ман мисол ки ина 3-4 кардагиём, вай размери вай чандсола кӯдак то чандсоларо мешавад. И либосҳои турецкӣ ҳамхелӣ буда детскӣ ки размер мисол 128 хеле навистагӣ нестанд. Фақат навистагӣ ҳастанд ки аз чандсола то чандсолара дар таношу. Ман ҳамон хел мувофиқи ҳамон либосҳо размерҳошонро дар болои экран навистагиём, қадри нархҳошон. Кадомеда маъқул ки бошад скриншот кунед, дар номерои ман роӣ кунед. дӯстони азиз, ба ҳамин видеои моро дастгирӣ кунед, комментария кунед, лайк монед, ки ютуб рекомендовать куна, тамошобини зиёд шавад. Мумкина байни шумо ягон харидор пайдо шавад. Раҳмати калон ба ҳар яки шумо, ки моро дастгирӣ мекунед. Ман дар ҳамин ҷо ба шумо хайрхош мекунам. Шумо то охири видеоро тамошо кунед. Хайр то видеои оянда. Раҳмат ба ҳамаи шумо.